расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам фармудаанд ки чун мурдаро дар тобут ниҳанд ва мардумон ба гарданҳои худ бардоранд, пас он мурда агар солеҳ бувад гӯяд: кӯшиш кунед ва зудтар бирасонед маро ба ҳиммат ва каромоти парвардигори ман. агар кофир бошад гӯяд: вой бар ман, куҷо мебаред маро? бишнавад овози вайро ҳамаи чиз, магар одамӣ агар бишнавад аз ҳуш меравад. яке аз бузургони дин гуфт: дар шаҳри ибодон ҷавони порсое вафот кард. тобистон буду ҳаво дар ғояти гармӣ. гуфтем ки то намози аср интизор шавем ки ҳаво хунук шаваду ҷавонро дафн кунем. дар ин ҳол хоб бар ман ғалаба кард. дар хоб чунин дидам ки қуббае зада буданд. дар гӯристон аз як донаи марворид ки нур аз он қубба ба осмон мерафт. ногоҳ ҳуре рӯй бар ман намуд, гуфт: эй шайх, магар раво медорӣ ки он ҷавони мурдаро то намози аср аз мо ҷудо дорӣ? ҷаҳд кун ва ӯро бар мо расон ки интизори дидори ӯем. қуръон гуфта занои биҳиштие мебошанд ки худованд барои ҳар як марди биҳиштӣ ваъда кардааст. хушобандае ки бимирад ва ҳоли вай чунин бошад.